наимҷон исомиддинов ки 4 моҳи қабл аз маҳбас раҳо шуд мегӯяд ба ҳар ҷое ки барои дарёфти кор муроҷиат мекунад барои доштани доғи судӣ ва бо баҳонаҳои мухталиф посухи рад мегирад. ӯ дар қайди шуғли аҳолӣ ҳам ҳаст, вале то ҳанӯз барояш он ҷо ҳам коре пайдо нашудааст. мақсад шуғли аҳолӣ рафтем ба мо хотир ҷои кор пешниҳод кардан ба гуфтанд ки мақсад файрод мекунем КЖКП да мақсад ва да канал да ҳамаи ҷо да мақсад барои ҷои кор дастгирӣ мекунем. гуфтанд миллати 3 моҳ шид бекоре мохӣ ягон мақсад вай накардан на занга на мақсад вай такси дам ҷои кор намегиранд мақсад қалавр мегӯянд як ҷода мақсад ҳамҷа нигоҳбин кардан дад ҳамда мақсад бо камтартари савнене мекунанда хеле бахчон вай мегиранд. наимҷон мегӯяд ба муҳоҷират рафта наметавонад, чун сиҳатиаш хуб нест. бо кӯмаки ҳуқуқшиносони идораи ҳуқуқи инсон ва риояи қонуният барои худ санад кардааст. Мехоҳад дар бозор тиҷорати хурде ба роҳ монда зиндагии худро пеш барад. пажӯҳиши идораи ҳуқуқи инсон ва риояи қонуният миёни беш аз 300 зиндонии собиқ ва нозирони минтақавӣ муайян кардааст ки баъди берун омадан аз зиндон аксарият мисли наимҷон зиндагии сахту пурмушкил доранд. онҳоро ҳатто дар ширкату корхонаҳои тиҷоративу хусусӣ ҳам ба кор намегиранд. Бывают случаи, что их сразу принимают на работу. Мешавад ҳолатҳое ки дарҳол ба кор қабул мекунанд. Замоне ки корфармо аз доғи судӣ доштани коргар огоҳ мешавад, бидуни сабабе аз кор пеш мекунад. дар ҳақиқат ин мушкили хеле ҷиддӣ аст. барои чӣ? барои он ки баъд аз озодшавӣ бе он ҳам худ аз худ мушкил дорад. оила ӯро қабул намекунад, ба мушкили хонаводагӣ мувоҷеҳ мешавад. ин табииз аст. ҷомеа ӯро қабул намекунад. онҳоро одамони навъи дуюм меҳисобанд. Людьми второго сорта. тибқи қонун дар Тоҷикистон ба истиснои чанд ҳолат корфармо ҳақ надорад ки аз довталаби кор ҳуҷҷат дар бораи доштан ё надоштани доғи судӣ бипурсад. ҳоло гуфта мешавад аксар сохторҳо зимни қабули корин санадро талаб мекунанд. 2 соли пеш ҳам додситонии кулли Тоҷикистон аз мақомоти маҳаллӣ тақозо кард то зиндониёни собиқ фавран бо ҷои кор таъмин шаванд. ин таъкид дар ҳоле садо дод ки садҳо маҳбуси озодшуда дар кишвар дубора даст ба ҷиноят заданд. дар ҳамонҷо ҳолати шид ки мақсад ман онҷо будам 2 бор дар пеши ма буромадан нест берун дар ҷои кор нест мақсад худои рӯз накунам бекорӣ худаш як чия ки одам ба ҳар як кори бад мебара мақсад. масъулини вазорати меҳнат ва шуғли аҳолӣ мегӯянд дар баробари бо кор таъмин кардан ба собиқ маҳбусон барои ба роҳ мондани тиҷорати хурди худ қарзҳои имтиёзнок ва 3 моҳи аввал 1200 сомони кӯмакпулӣ дода мешавад. вале даҳҳо нафар баъд аз озодӣ аз маҳбас мисли наимҷон ба мушкил мувоҷеҳ мешаванд ва моҳу солҳо дар ҷустуҷӯи кор мегарданд.